сехонагаи палнаценни фурӯшӣ ҳамагӣ $760 сари як метри квадрати ва бинед ки чӣ қадар манзараи зеборо аз тирезаи хона дида мешавад. Аз ин тараф диагностика ва камтар болотар аллакай 46 микрорайон минтақаи беҳтарин мебошад. Хона фавран срочна фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. аз ин тараф диагностика ва донишгоҳи тиҷоратӣ, аз ин тараф якум советский. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 11 ошёнаш ҷойгир аст. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумӣ 118 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. дар назди бино донишгоҳ, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. нархи хона сари 1 метри квадратӣ $760. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, аҳамияти ин ки стяжкаи пол, монтажи барқ, шкатур ҳамаш қоидави тайёр аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расо мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.